салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Умедворем ки ҳар куҷое бошед тансияту бардам ва доимо хушҳол ҳастед. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Хуб, дар ин рӯза видео боқимонда қоидаҳои хониши ҳамсадоҳи сиро идома медиҳем. пеш аз оғози дарс барои шумо хотиррасон мекунам ки дар канал обуна шуда видеои моро дастгирӣ намоед. хуб, биёед дарсро оғоз мекунем. қоидаи якум. агар ҳарфи си пеш аз ҳамсадоҳи h ояд, якҷоя бо он че хонда мешавад. мисол: child, child, бача, child. rich, rich, бой, сарватманд, rich. choose, choose, интихоб кардан, choose. чию, чию, хоидан, ҷавидан, чию. хоб, инҷо истисно ҳаст. қоидаи мазкур ҳолатҳои зерини истисноиро дорост. якум. дар калимаҳое ки аз забонҳои лотинӣ ва юнонӣ ба забони англисӣ ворид гаштаанд, таркиби ҳарфҳои ch на че балки ke хонда мешавад. шумораи чунин калимаҳо дар забони англисӣ зиёд нестанд. баъзеи онҳо: school, school, мактаб, school. chemistry, chemistry, химия, chemistry. хуб, истиснои дуюм. дар калимаҳое ки аз забони фарансавӣ ба забони англисӣ ворид гаштаанд, таркиби ҳарфҳои ch на че балки ше хонда мешавад. миқдори чунин калимаҳо низ дар забони англисӣ зиёд нестанд. мисол: machine, machine, машина, machine. champagne, champagne, шароби шампан, champagne. хоб, мегузарем ба қоидаи дуюм. ҳарфи ди асосан д хонда мешавад. spend, spend, сарф кардан, spend. saturday, saturday, шанбе, saturday. dictionary, dictionary, луғатнома, dictionary. daily, daily, рӯзона, daily. хоб, мегузарем ба қоидаи сеюм. агар ҳарфи ди дар байни калимаҳои мураккаб пас аз ҳамсадоҳи n ояд, хонда намешавад. мисол: grandmother, grandmother, биби, grandmother. landlord, landlord. маънои якум соҳибхона, иҷорадор ва маънои дуюм заминдор, молик, landlord. хуб, мегузарем ба қоидаи чорум. ҳарфи f ҳамеша фе хонда мешавад. мисол: fun, fun. маънои якум хушӣ, сархушӣ ва маънои дуюм шӯхӣ, бозӣ, roof, roof. bomb, forgive, forgive. бахшидан, гузашт кардан, forgive. fault, fault. хато, гуноҳ, норасоӣ ва маънои дуюм айб, костӣ. мегузарем ба қоидаи панҷум. ҳарфи ҷи асосан г хонда мешавад. мисол: gold, gold, тилло, gold. grey, grey, хокистарранг, grey. garden, garden, боғ, garden. organize, organize, созмон додан, ташкил кардан. хоб, тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. боқӣ саломат бошед.